салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали бохтасти бародарон азиз. Як сар ғанаҷини карпатиро баҳри шумо навор мекунем. тамошо кунед, ҳаловат баред, яктай лайка дареғ надоре, подписатсия кунед, иншоаллоҳ павделитсия кунем. навори хуб мешавад, молак моли беҳад молаки базебай, сортчам сорти хубай карпат бародарон азиз. мол беҳад молаки ғавси дастпои ғавс дора. хушрӯ тамошо кунед, иншоаллоҳ ки нархшам нархи дастраса. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қулонтепа. бародарон азиз, рақамҳои телефон 917 38 98 78. корпуси молро тамошо кунед, стойкаи хуб дора, беҳад дасти пои ғавси бақувват дора. мол вақти бордоркуниша бародарон азиз. худо рости ҳамин мола туғри шабгем мо харидорӣ кардем. навори бордор карданаш ҳаст, барои доказат карданаш. 2 моҳ пеш бордор кардагия, гирифтагӣ ногирифтагиша худо медонад. не ки каси харидорӣ кунад, мо ҳам наворша нишон метиҳем бародарон азиз. дар ватсапш мепартон бубина. я бахачаи худ шуруи шохои калтаҳаки фасонак бордор кардагия 2 моҳ мешавад соҳибиш гуфт. хулосаки партов дар навор тамоми наворш ҳастак, навори бордор карданаш. касе ки харидорӣ кардани ҳаст, занг бизанед, харидорӣ кунад. касоне ки харидор нестанд, завқ ба мол доранд, фикр ақидошон дар зер комментария бинависанд. иншоаллоҳ ки мол моли беҳтарина. як бор хушрӯ попари моло аҳамият битед, чӣ хел попари ғавси хуб дора бародарон азиз. баъд беҳад синаи хубам дора, халтаи синаи хубам дора. корпуси мола қафоша бубинед бародарон азиз. мол беҳад молаки базебай, ғавс мола хеле моли анча нест. як бор хушрӯ тамошо кунед бародарон азиз. масъалаи аҳлиш ҳам мебинед бародарон азиз. масъалаи аҳлиш иншоаллоҳ ки масъалаи аҳлишам созай. ин хушрӯ тамошо кунед бародарон азиз. халтаи синаш ай қафорам беҳад халтаи синаи хуб дора. ина бародарон азиз тамошо кунед. ай қафорам халтаи синаро тамошо кунед. кашоле халтаи синаш. хай ғавси мол да гап нест. алқаи молро тамошо кунед, беҳад стойкаи хуби ба дора. боз ҳам такрор шуда рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. доставкаш аз ҳисоби канали мо ройгоне бародарон азиз. касоне ки харидорӣ мекунанд, муомилааш туғри мешавад, иншоаллоҳ ки доставкашам ҳаст мола. бародарон азиз, нагуфтанам ки мол моли калта нест, моли дарозхона ҳай. сортчам сорти хуб. ин ай пеши сари молам мебинед. моли карпата бародарон, моли оддӣ нест, моли простой нест. иншоаллоҳ ки беҳтарина беҳтарин ошай. стойкам ҳамаш хубай. хушрӯ тамошо кунед қафои мола. иншоаллоҳ ки аҷоибот мола касеро худо насиб карда боша. беҳтарин мола. агар қарор гирифтагӣ бошад дар бордор кардагиш, иншоаллоҳ ки беҳтарина. 2 моҳа шид бародарони азиз. 2 моҳ пеш биқа мондагия ҳами навораш ҳаст. бо гуфтаистам ки касе ки харидорӣ мекунад, наворша иншоаллоҳ мепартом, нишон метим, мебинад. нархшам нархи дастраса. иншоаллоҳ хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз. нархи мол қимат намегем. 14300 сомонӣ муомила дора. иншоаллоҳ ки доставкашам ҳаст. муомилаи хубам дора бародарон. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охир бародарон сарҷамона дуо мекунем ки бародарони ғариби мусофири моро барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиби рӯзӣ гардонад. ризқи ҳалолу фаровон парвардигор аз хазинаи ғайбаш насибшон гардонад. баракат дар ҳаёту зиндагӣ, дар касбу коршон насиб гардонад. то наворҳои оянда худо ҳофиз. ҳаҷҷат наранигашка стойкара. машоаллоҳ моли беҳтарин мола. ай растани 3-4 метр навор кардаистем бародарони азиз. иншоаллоҳ ки беҳтарина беҳтарин оша. фақат харидорӣ кунед.